ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Rule TJ. имрӯз 2 декабри соли 2022 1000 рубл бо қурби давлатӣ 162 сомониву 70 дирам бо қурби интиқоли маблағи Алифбонк 162 сомониву 20 дирам ва дар имрӯза навормон 15 та мошинҳои фурӯшӣ мешаванд. нархҳо ҳамагӣ аз 13000 сомонӣ сар мешаванд ва имрӯз пешаши шумо мегардад 5 та опели фурӯшӣ, якчанд та мерседес сечкау W124 ва дигар мошинҳои фурӯшии хуб ва срочнӣ. барои ҳамин ҳатман навор мона то охира тамошо кунед, то ки варианти хуб аз даст натиҳед. лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. тамошобинони гиромӣ, агар шумо мошини фурӯшӣ доштагӣ бошед ё ин ки ба шумо реклама дар кор бошад, ба рақамҳои барои реклама 907 14 5515 танҳо дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. бисёри бад гап намезанем, рафтем. Deo Nexi соли барориш 1994, объеми мотор 1.6 мебошад простой, балонош тутай, пешиш 90% тутай, ақибаш 70%. техосмотриш тамом шудагиай, худи соҳиби мошин намаги 4 моҳ ҳайш кардагиай, тамом. газу бензин кор мекна, хадавой созай, нархаш бошад 13000 сомонӣ. боз муомилаам дорад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, рақамҳои Россия, имо WhatsApp доранд. аз номи канали Rule TJ барои маълумоти бештар занг занед, пурсон шавед, нагуфта намонад. мошин дар ноҳияи Масчоҳ қарор аст. марҳамат дӯстони азиз. боз як чизро хотиррасо мекунем. коробка передач механика мебошад. мотор маслан намехӯра, мотораш радно, яъне хидшай 100% бехавотир, мегӯяд соҳиби мошин. Opel Astra F соли барориш 1996, объеми мотор 1.6 мебошад, простой, сӯишориш бензини холӣ, люк дорад дӯстони азиз, коробка передач механика. мошин дар шаҳри Душанбе қарор аст. нархаш бошад 47000 сомонӣ, боз савдо мешавад камтари дигар. документош 100%, танировкаш 7 моҳи дига ҳастад. марҳамат дӯстони азиз, рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. Opel Astra F соли барориш 1998, кузов седан, кондитсионер дорад, 1 сола ҳуҷҷатам дорад, коробка передач механика ва мошин дар шаҳри Ҳисор қарор аст. соҳибаш мегӯяд ки состояниш хуб, газ бензин кор мекуна, фақат як диагностика кардан дар кор, тамом. электропакет ҳамаш ҳаст дӯстони азиз. нархаш бошад 40000 сомонӣ, боз савдо мешавад. объеми мотор 1.6 литр. марҳамат, рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. аз номи канали Rule TJ занг зада пурсон шавед. Hyundai Starex соли барориш 2000, объеми мотор 2.4 мебошад, сӯишориш дизел, краскаш навай, мошин дар шаҳри Ваҳдат қарорай. нархаш бошад 35000 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран. WhatsApp доранд дӯстони азиз. ҳуҷҷатош 1 солая, коробка передач механика. марҳамат. Opel Vectra B соли барориш 1996, 1.6 литр мотор, сӯишориш бензин, коробка передач механика. соҳибаш мегӯяд ки мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, краскаш хурӯшидагӣ надорад, кузоваш задагӣ надорад. мотор соатборӣ кор мекунад, документош 1 сола, 4 балонош навай, хадавоиш зурай, сентр замокшам кор мекунад. мошин диагностикадай, беҳуда занг назанед, нархи охир шад. нархаш бошад 33000 сомонӣ. марҳамат. ВАЗ 2115 соли барориш 2006, 1.6 литр мотор, сӯишориш бензин, коробка передач механика. соҳибаш мегӯяд ки мошин 100%, документош, ҳуҷҷатош то апрелай. нархаш бошад 15500 сомонӣ. савдо мешавад, алишам мешавад.
Opel Vectra A соли барориш 1993, 1.6 литр мотор, сӯишвориш бензин ва газ, коробка передач бошад, механика. нархаш ҳамагӣ 22500 сомонӣ боз савдо мешавад. барои маълумоти бештар ба рақамҳои соҳибуш занг занед. мошин дар шаҳри Душанбе қарор аст. марҳамат. Opel Astra G соли барориш 1999, передний привод, 1.6 литр мотор, сӯишвориш бензин, коробка передач, механика. соҳибаш мегӯяд ки мотор инжектор 1.6 нав, вагон, бензини холӣ, краска нав, салон тоза, кондитсионер 100%, печка 100%, кузов задагӣ пӯсидагӣ надорад, катализатор дорад, документош то моҳи феврали 2023, диска балон нав, вагон, ходовой тӯбча, потолок нав заводской, 4 обшивкаи никелни вагон, электропакет 4 дар, центр замок, пульт. хулас ҳама чи ҳаст. нархаш бошад 65500 сомонӣ. боз савдо ҳам мешавад. Vaz Priora соли барориш 2010, 1.6 литр мотор, сӯишвориш бензин, коробка передач, механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳамаи маълумот бо телефон, мегӯяд соҳибаш. нархи мошин 45000 сомонӣ боз савдо мешавад. мошин дар шаҳри Душанбе ҷойгир аст. Mercedes Sechka соли барориш 1996, 1.8 литр мотор, сӯишвориш бензин, коробка передач, механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. срочно фурӯхта мешавад бо нархи 45000 сомонӣ. ҳам фурӯхта мешавад, ҳам иваз ҳам мешавад. рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экран. марҳамат дӯстони азиз, мошин дар шаҳри Душанбе ҷойгир аст. Mercedes Sechka соли барориш 97, 1.8 литр мотор, сӯишвориш бензин ва газ, коробка передач, механика. соҳибаш мегӯяд ки мошин тенҷай. барои маълумоти бештар занг занед. дар шаҳри Душанбе мошин нархаш бошад 48000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. Mercedes W124 соли барориш 91, 2.5 литр мотор, сӯишвориш дизел, коробка передач, механика. соҳибаш мегӯяд ки срочно фурӯхта мешавад. мотор 5 тага дар ҳолати беҳтарин, савдо дар назди мошин, салонаш тоза, мегӯяд соҳибаш. нархи мошин бошад 34000 сомонӣ. ҳам савдо мешавад, ҳам иваз мешавад. метавонед вариантатона пешниҳод кунед. Mercedes E-Class соли барориш 96, 2 литр мотор, сӯишвориш бензин ва газ, коробка передач, механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мегӯяд соҳибаш. дар шаҳри Душанбе нархаш бошад 45000 сомонӣ. боз савдоам мешавад. Toyota Aqua бениҳоят мошини камрасхода ба ҳамин хотир мондем. соли барориш 2013, 1.5 литр мотор, вагонай мошин гибрид, коробка передач, автомат. дар ҳолати олӣ қарор дорад, мегӯяд соҳибаш. бензин гибрид, расходаш ҳамагӣ 4 литрай, алиш ва кредит намешад, фақат нақди фурӯшӣ. нархаш 103000 сомонӣ. боз савдо мешавад. чӣ хеле гуфтем, на алиш, на кредит намешавад. умуман ҳамин рӯза набор монда ягон мошин кредит нестад. дӯстони азиз, агар ягонта мошин кредит боша, мо мегем дар видео. агар нагуфтагӣ бошем, значит кредит нестай.
ва по традитсия дар охири навор мошини пешкаш мекунем ки 200 000 болояй марҳамат хунда тухсон соли барориш 2018 полный привод 2 литр мотор рангш мокри асфальтай сӯишориш бензине дар ҳолати нав қарор дорад коробка передач автомат мошин вагонай аҳлиш намешавад ва ҳамаи маълумоти бештар бо занги телефонӣ фаҳмида метавонед. Нархи мошин 215 000 сомонӣ боз савдо мешавад. мошин дар шаҳри Душанбе қарор аст. Марҳамат дӯстони азиз, яке аз мошинҳои беҳтарин мебошад аз рӯи ҳамин отзивҳое ки мардум метиҳанд бениҳоят мошини хубай ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардаед. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. то боздид барори кор худо нигаҳбон.